бузкашӣ ва човандозии зан барои ҷомеаи Тоҷикистон ғайримаъмулӣ аст. Аммо Малика Раҷабова, сокини 22-солаи шаҳри Ҳисор, ин қолабҳоро шикаста ва дар иду маросимҳо баробари мардон дар майдони бузкашӣ вориди рақобат мешавад. ҳарчанд аксарият, хоса наздикон ва мардҳо човандозии Маликаро қабул надоранд, вале ӯ аз ин ҳунараш даст бардоштанӣ нест. бисёрш мегӯяд ки мақсад ки ин духтар чӣ кор мекунад дар ин буз, бояд биравад дар хона бишина. ма барои гапи мардум вообще аҳамият наметим. Мардум агӯи мардум беҳуда гап задан мегирад. Не ки ма бояд кори худ кардан гирам ку. дар интихоби ҳунари мардонаи човандозӣ Малика аз касе пайравӣ накардааст. ҳаваси човандозӣ худҷӯш ва ба якборагӣ ӯро зинсавор кард. бори нахуст дар 16-солагӣ бо ҳадафи бузкашӣ вориди майдон шудааст. раи Ҳисор дар бузкашӣ буд. Ман намедонистам уҷада ки мақсад бузкашӣ мешавад. Ами фақат омадам дидим ки бузкашӣ ай. Ба ҳамҷада ман асп савор шудам. Баромад кардам. мада ҷоиза додам. баъди ҳами асп саворӣ баъд ҳами касб дар дили ма роҳ ёфт. Малика ҳанӯз дар 12-солагӣ гоҳ-гоҳе аспсаворӣ мекард. ҳоло дар баробари мардон дар дохил ва хориҷи кишвар, аз ҷумла Узбекистон, Қирғизистон, Афғонистон дар сабқатҳои бузкашӣ ширкат мекунад. тахминан як 30 сол буз кашидем. 30 сол буз кашидем, хайна 2-3 сол шуд бас кардем. вақти буз мекашидем, ҳамин Маликаам қатимо ранги бача буз мекашид. човандози хуб буд. духтарам бошаям ранги мардако буз мекашид. Малика мегӯяд тақрибан дар ҳама сабқатҳои бузкашӣ захмӣ мешавад ва ба ин одат ҳам кардааст. баъзан тасодуфӣ ва баъзан қасдан аз сӯи дигар мардони човандоз. ҳадаф ҳам он буда ки мардони човандоз намехоҳанд як зан дар майдон баробари онҳо сабқат кунад. як хеле мардакҳое ҳастанд ки Маликаро намонанд чӣ кунада чӯ бузкаша. зан бояд дар хона шина. мақсад ки хона шина дадам хона шина. аспсаворӣ ва човандозӣ боиси аз шавҳар ҷудо шуданаш дар як соли пеш гашт. шавҳараш намехост ӯ ба човандозиаш идома диҳад. мисли дигар спортсменко ман мехоҳам ки оиладор бошам. Не ки барои ма ӯ мардои дар коранд ки ранги мисли Мавзуна Чорева шавҳаршон мара дастгирӣ кунанд. барои ки шавҳарш спонсорвад мекунаша я ҷиҳат хуба. Не ки ҳозир бисёри мардҳо ира намехоҳанд. Малика аз ин ҳунараш даст кашиданӣ нест. баръакс мехоҳад дар сабқатҳои бузкашӣ бештар ширкат кунад ва таҷрибаи бештар андозад, то собит кунад ки бузкашӣ танҳо кори мардона нест ва ақидаи мухолифони ҳунараш нодуруст аст.